ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини рахштеҷе. дӯстони азиз, дар имзо навор 12та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки через имо васа ба мо равон кардан барои реклама кардан. аз душанбе аз дигар ҷо ҳам ҳастай. видеонавори моро то охираш тамошо кунед. ба видеонавори мо лайк гузоред дӯстон ва дар комментира нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира дара кора. мо дар видеои оянда ҷудо карда ба шумо пешниҳод мекунем. агар шумо ҳам хел хонаи фурӯшӣ доред, ки замин, квартира, ки мошини фурӯшӣ мехоҳед реклама кунед, дар номеро имо ватсап рӯй кунед. бадуни азиз, мо дар видеои оянда қабул карда реклама мекунем. курси имрӯза бошад 1000 рубли баробар аст ба 157 сомонӣ. баъдуни азиз, аз шумо хоҳиш мекунем ки агар имконият дошта бошед, видеонавори моро дар имотон падилиса кунед. ҳамин силкаша пауза карда дар имотон падилиса кунед. хеле миннатдор мешудем. чӣ хонае ки дар комментари нависед, мо албатта пешкаштон мекунем. бошад наворро сар мекунем то охираш тамошо кунед. квартира ва заминҳои арзон бисёри бадай марҳамат рафтем. якам квартираи фурӯшӣ. якам квартираи фурӯшӣ дӯстони азиз қарор дорад дар пойтахт, дар шаҳри душанбе, дар садбарг қарор дорад, дар ҷои нағза пеши ҳамин чораҳада қарор дорад. сераҳада духонака квартира ҳастай. дар ҳафтум ошхона қарор дорад. 60 квадратный метр метавонед ки се комнатам кунед ба дили хитон. об светш ҳастай. ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом, балкон ҳамаш қоидавия хона. ремонти замонавӣ кардагия дар дуни хона, яъне ки ҳамаи шароитҳои зиндагиро кардагия. кондитсионер, телевизор, стиральная машина, мебел ҳамаш қоидавия дӯстони азиз бо сифати баланкати маҳсулоти сифати баланкати ремонт кардагия. фурӯхта мешавад бо нархи $55,000 дӯстони азиз. бо савдои хубам мешавад, бо арзонам мекунем гуфтага срочнай. рақамошон дар рӯи экрани шумо имо ватсапам дорад. кадом метавонед харидор бошен, метавонед дигар маълумотша гирен. ҷош ҷои нағза марҳамат дӯстон занг занеша. агар шумо ҳам хел хона дошта бошед, квартира, замин ё ки мошини ягон чиз дигар хоҳед реклама кардан, дар номерои имо ватсап рӯй кунед. бардуни азиз, мо дар видеои оянда навхел реклама мекунем. то охираш тамошо кунед. замин ва хонаҳои арзонам дар ахир ҳастанд. мегзарем ба эълони дуюм. дӯстони азиз, якта эълон дорем. ҷои кор ҳастай барои бачаҳое ки ҷои кор куфтесиянд. ҷои кори срочна, кадоме ки кор дар кор бошад дар Московский област, город Пушкина, метро ведерехи навхи маълумот. кадоме дар ки ҷои кори доимӣ дар кор, ҷои кори постоянӣ ҳастай дӯстони азиз. кори дарунияй фақат, яъне ки оли куш дар як моҳ 42000 сомона, дар як моҳ яъне ки 15-умда аввал нимиша мегирем, бо 15-умда ахирда бо мисол метиянтона ҳамин хел як моҳда ду бор ҳамин хел олик мегирем тақсим карда. срочнай гуфтагай кор вазбӣ нест, фақат дар дарунай фақат коробка пресс мекунем. гуфтагай коробка пресс карданай 12 соат, як рӯза 12 соат кор мекунем аз соати 9 то 9 бегаҳа. кадоме ки агар ҳам хел ҷой дар кор бошад, гуфтагай дар нами рақамо маълумотша метавонед дӯстони азиз гирен, яъне ки беҳуҷҷатам мешавад ки дар инҷа кор кунанд ё ки ҳуҷҷатона худшон туғрӣ кунанд. срочнай гуфтагай кадоме метавонед агар ҳамин хел ҷои кор дар кор бошад, на рақамҳои ака дар поёни видео метавонед дигар маълумотша гирем. мегзарем бародарон ба сеюм квартираи фурӯшӣ. сеюм квартираи фурӯшии навбатӣ мо дӯстони азиз инам дар шаҳри душанбе қарор дорад. дар райони сино дар пеши управлениyaи гаи қарор дорад. сехонака квартира ҳастай. дар дуюм ошхона қарор дорад. 53 квадратный метр, доми 4 этажа дӯстони азиз. об свет, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳастай. балкон дорад бо трезорша хали решёткаи оҳанӣ гирифтагия. дар даруни хона оби гармш пастера, балкон ҳастай. кухни, гарнитур, кондитсионер, диван, ҳамин хел чӯ кресла, яъне ки ҳамаи чӣ дорад. агар нарх навото туғрида ҳамаи чӯра қайтишон метиянд. ремонт дорад беҳтаринай. хай дигар маълумотша мегирем дӯстони азиз. фурӯхта мешавад бо нархи $53000. кадоми харидори аниқа гуфта наличи сум дошта бошад бо арзонам мекунанд. рақамошон дар поёни видео дӯстони азиз ва ватсапам дорад. дигар маълумотша дар қарибиш мағоза, мактаб, масҷид ҳама чӣ ҳастай. ҷош ҷои нағза, стиральная машина ҳамаша дора. гуфтагай беҳуда занг назанем, гуфтагай хоҳиш кардагиянд. марҳамат дӯстони азиз. кадом метавонед агар ҳамин территория хариданӣ бошад, метавонед дигар маълумоти пурраша гирен. лайкотона дареқ надорад. чӣ хонае ки дар кора дӯстони дар комментари нависед. мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. раҳмат барои дастгириётон. мегзарем бародарони азиз ба чорум хонаи фурӯшӣ. чорум хонаи фурӯшии навбатӣ мо бародарони азиз қарор дорад. дар ноҳияи 5 дар деҳаи мирзоянс қарор дорад. 8 сотиқ замин дар хона кардагия. якта калидорам дорад бародарони азиз. об светш дар инҷа ҳастай. об 100 метр устуда ҳастай. ҳаммомам дар дурнуш кардагиянд. хонаро фақат як чизаш мондагия, як шкатури дигар мекунем, дарои зиндагӣ мекунем.
хай ҷош мешавад барои зинда кардан. Фурӯхта мешавад бо нархи 45000 сомонӣ. Яъне нигоҳ кунед чӣ қадar арзон ай. бо ҳамирам бо арзон мекунем гуфтага сирошна фурӯхта мешавад. 8 сотих замин дар хона, як калидор. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳои Тоҷикистоншон ҳаста. Кадомитон агар харидор боша метавонен дигар маълумоти пураша занг зада гирен дӯстони азиз. беҳади баъд арзон ай ва бо арзонам мекунем гуфтага марҳамат. панҷум хонаи фурӯшии навбатӣ. панҷум хонаи фурӯшии навбатӣ дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Пистамазор, яъне ки повороти Мачитон. Ҳамин маълумот 6 сотих замина 4 дар хона кардагай. мансаршам рехтага 2 метажа, яъне ки 3 метажа мешавад ки проект шаста метавонед ки дар онҷам ремонт карда зинда кунед. лестницаи мансар рехтага дӯстони 2 метажа, обсвет шаста, ошхона, ҳаммом дар дурӯшай подвалам дорад. забор гирди хона маҳкамай. як 37 дарахтҳои мевадиҳандаам шинондагия, яъне ки хона бо маҳсулоти баланд, яъне ки бардоштаган бо маҳсулоти сифати баланд, фақат монтаж кардагия, ҳама штукатур кардагия, як ранг мекунен, дар теза мешавад, зиндагӣ мекунен. фурӯхта мешавад бо нархи 300,000 сомонӣ, бо арзонам мешавад ва варианти алишам дорад. бо ягон квартираи духхонага боша гуфтага аз шаҳри Душанбе алиш мекунем ё болоиш маслиҳат мекунем, ёки сум метиҳем, ёки шумо метиҳем. дӯстони азиз, рақамҳошон дар рӯи экрани шумо дар поёни видео рақамҳои Тоҷикистон ва рақамҳои Россияшон имо ватсап дорад, метавонед дигар маълумотша гирем. марҳамат. мегзарем дӯстони азиз ба шашум замини фурӯшӣ. шашум замини фурӯшии навбатӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Темурмалик дар Советский дар деҳаи Танобчӣ. 8 сотих замина, 3 дар хона бания дар дарунш ҳаста, як калидори дига дорад, ду камаз сангам ҳаста, бо қумам ҳаста, ҷош ҷои нағзай обсветш ҳаста, ҳамсоё зиндагӣ кардесиян, яъне ки ҳуҷҷатошам 100% 8 сотих замина. фурӯхта мешавад бо нархи арзони хоки сиёҳ дӯстони азиз 27000 сомонӣ. бо ҳамирам арзон мекунем гуфтага сирочна сум дар корай. рақамҳои Россияшон ҳаста ва рақамҳои Тоҷикистоншон имо ватсап доранд. кадомитон ҳамин территория агар хариданӣ бошад бо арзонам мекунем гуфтага ҳуҷҷатош 100% худмон, яъне ки оформим карда дар дастшон метиҳем гуфтага баъд сумша тиян гуфтаган. рақамҳошро дар поёни видео дӯстони азиз метавонед дигар маълумотша гирем. мегзарем бардорум ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. ҳафтум хонаи фурӯшии навбатӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ дар деҳаи Шағолобод. ҳамин хел маълумот дар 3.5 сотих замин қариб 4 сотиқа 7 дар хона ҳаста дӯстони азиз. обсветш ҳаста, ошхона, ҳуҷҷатхона, калидор, балкон, ошхона, ҳаммом, ҳуҷҷатхонаи дарунӣ ва берунӣ дорад ва оғӯли деҳтажа дорад дӯстони азиз. хонаҳои берунӣ временкаш ҳаста, зиндагӣ карда мешавад дар поён ва хонаҳое ки деҳтажа ҳаста бо 3-4 комнатага дар боло ҳаста, яъне ки хонаҳо бо проекти замонавӣ кардагӣ ҳаста, бо ғишти пухтаву басте меморокати бардошта, гирдаш маҳкамай, дарахтҳои мевадиҳандаам дорад, ҳуҷҷатошам 100% ҳаста. фурӯхта мешавад бо нархи 260,000 сомонӣ, бо савдо ҳам мешавад, муомилаи хона дорад. рақамҳошро дар поёни видео имом дорад. кадомитон агар харидор бошед метавонен занг зад дигар маълумотша гирем. хона арзоне, ҳам ҷошам ҷои нағзай, ҳамсои зиндагӣ, обсветшам пастен ҳаста дӯстони азиз. марҳамат, маълумот бештарша занг зада худтон гирем. мегзарем ба ҳаштум замини фурӯшӣ. ҳаштум замини фурӯшии навбатӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар ноҳияи Уртабуз. бардорни азиз 6 сотих замини холияй, ҳуҷҷатош 100% барои хона кардан мешавад гуфтага дар инҷа ҳамсоё зиндагӣ кардестанд, обсветш ҳаста. хай дигар маълумотша худтон мегирем дӯстони азиз. 6 сотих замин фурӯхта мешавад бо нархи 45000 сомонӣ. бо кадоми харидори аниқай гуфтага бо арзонам мекунем гуфтага соҳибшон. рақамҳошон дар поёни видео, кадомитон агар харидор бошед занг мезанен, дигар маълумотша мегирем. бардорни азиз, мо бошад навора давом медиҳем. ай шумо хоҳиш мекунем бардорни азиз лайкотона даряк надорен, чӣ хоҳише ки доред дар комментар нависен, мо дар видеои оянда хонаҳои гуфтагитона иҷро мекунем. мегзарем бардорни азиз ба нӯҳум квартираи фурӯшӣ. нӯҳум квартираи фурӯшӣ дӯстони азиз ятага аз шаҳри Душанбе дар Сино қарор дорад, яъне ки дар Гарадог, яъне пеши бозири Гипразем. бо чизи чораш фурӯхта мешавад. духонага квартира ҳаст, дар 13 ошона қарор дорад, 78 квадрати метра, яъне ки метавонем ки сетагам кунем гуфтагаи соҳибаш. обсветш ҳаста, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом, ремонт хай дорад, ремонти барои зиндагӣ карда мешавад, ё ремонти миёнае. ду тага балкон дорад, гуфтага балконш 10 метра, тагаш 3 метра. хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ ҳаст, гуфта ҳуҷҷатошам 100% бе ягон камбудия. фурӯхта мешавад бо нархи 250,000 сомонӣ. бо кадоми харидори аниқай гуфтага наличи бо
арзон мекунем, муомила мекунем. Гуфтагаи срочнай. Рақамошон дар поини видеои баъдон азиз, агар кадомитон агар харидор бошед ҳамин территория метонен дигар маълумоти пурраша гирем. бошад навора давом медиҳем баъдон азиз. ногуфта намонад ки дӯстон агар шумо хона дорем квартира замин мошин дар номераи ватсап дар номераи имо роӣ кунем. мо инам ки дар видеои оянда рекламаш мекунем. мегзарем ба даҳум замини фурӯшӣ. даҳум замини фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар райони Ҷабол Асуров, аниқтараш дар қишлоқи Тиллоӣ гуфтагиай. 6 сотиқ замини холияй бо дарахтони мевадиҳанда, яъне ки иҷа замини хича, яъне ки нимуш хонаи хича, ҳамин замини хонаша як иқаша мефурӯшем гуфтагиай. 5-6 сотиқша мефурӯшем гуфтагиай соҳибшон. ҳуҷҷатҳош 100% ҷош ҷои нағзай, тарафҳош маҳкамай, яъне ки чихел гум об светшам ҳастай гуфтагиай соҳибаш ҷош ҷои беҳтаринай ва пешаш маршруткаи 7 мегузара гуфтагиай, яъне ки районда қарибай. фурӯхта мешавад бо нархи 35,000 сомонӣ. дӯстони азиз, кадоме ки харидори аниқай, рақамошон дар поини видео метавонед дигар маълумоти пурраша гирем. 11ҳам квартираи фурӯшӣ. 11ҳам квартираи фурӯшии навбатӣ мо бадони азиз қарор дорад дар шаҳри Бохтар дар Қоғонтепа дар айни 52 дар район шаҳри дӯстони азиз Сентрдай. духонага квартира ҳаст дар 6 ошхона қарор дорад. 45 квадрати метрай, об светша ҳастай, ошхона, ҳоҷатхона, ҳамом, ошхонаи аделиам дорад, яъне ки ремонти беҳтарин кардагиай хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин кардагиан. стиральни машина, кондитсионер, термис, оби гарм ва маҳсулотҳои сифати баландкати ремонт кардагиан. абоёи замонавӣ ай заказкати овардагӣ мегӯяд. фурӯхта мешавад бо нархи 265,000 сомонӣ. бо арзонам мекунем гуфтагиай, муомилаам мекунем. рақамошон дар поини видео дӯстони азиз, кадомитон агар пурисдаден аз шаҳри Қоғонтепа на варианти хуб ремонти беҳтарин дорад, арзон қадар метонен харед. рақамошон дар поини видео занг занем, бошад навора давом медиҳем. мегзарем бародарон ба 12ҳам квартираи фурӯшӣ. 12ҳам квартираи навбатӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд дар шелкабинат, ҳамин хеле маълумот, оби тоза. як хонага квартира ҳаст дар 3 ошхона қарор дорад. 50 квадрати метрай, об свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳамом, балкон, ремонти миёна дора гуфтагиай. бо нархи арзон фурӯхта мешавад. доми кирпичнай, яъне ки дигар маълумотша хай дӯстони азиз худтон мегирен. дар қарибиш масҷид, магазин, мағоза, духтурхона ҳамаш ҳаст гуфтагиай. беҳади баъд арзон мекунем гуфтагиай соҳибаш. фурӯхта мешавад бо нархи 175,000 сомонӣ. боз савдо ҳам мешавад гуфтагиай, яъне ки дар ҳамин номерошонам имо ватсап дорам. кадом метавонед харидори аниқе гуфтагиай занг занем ки бинем квартираи пеш бинем, бо савдо мекунем гуфтагиай. кадоме ки намехӯрад беҳуда занг назанам гуфтагиай хоҳиш кардагиан. рақамошон дар рӯи экрани шумо бардорам. кадом метавонед харидор бошед, метавонед дигар маълумотша гирен. ин буд 12 квартираи фурӯшӣ мо. то видеои оянда худои нигаҳбони ҳамаи шумо бардорам.